салом алейкум бирандагони гиромӣ, нашри навбати барномаи иттилооти ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Наргиз Шарифзода. тарзи ҳаёти солим, яъне риояи қоидаҳои гигиенаи шахсиро пеш аз ҳама бояд дар назар дошт, зеро яке аз воситаҳои асосии пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ метавонад ҳамин роҳ бошад. имрӯзҳо дар мамлакатҳои ҷаҳон паҳншавии шакли нави бемории сироятии COVID-19 идома дорад. Сокинонро мебояд бо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ барои нигоҳ доштани солимии худ ва атрофиён кӯшиш намоянд. илми муосир собит намудааст ки маҳз бо риояи гигиенаи шахсӣ ва ваксинакунӣ пеши роҳи бемории коронавирус гирифта мешавад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар навбати аввал гурӯҳҳои осебпазири ҷомеа аз ҷумла кормандони соҳаи тиб ва калонсолон ба вояи сеюми ваксина зидди ин беморӣ иммунизатсия карда мешаванд. гузориши Хуршедаи Наҷмиддӣ. барои инсон дар ҳаёт пеш аз ҳама саломатӣ муҳим дониста мешавад. агар инсон солим бошад, ҷиҳати дар амал татбиқ намудани ҳадафҳои муайянаш дар зиндагӣ талош мекунад. аз ин рӯ имрӯзҳо ба хотири пешгирии бемориҳои сироятӣ аз ҷумла вируси COVID-19 дар Тоҷикистон тадбирҳои зарурӣ андешида шуда Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар ниҳодҳои зертовбаи он барои пешгирӣ аз бемориҳои сироятии хатарнок амал менамоянд. айни замон штамми нави омикрон дар тамоми ҷаҳон ҳамарӯза ба қайд гирифта мешавад ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон лозим донست ки даври сеюми ваксина бар зидди бемории ковид яъне реваксинасияро оғоз намояд ва дар марҳилаи аввал айни замон тамоми кормандои соҳаи тандурустӣ ба ҳамин реваксинасия фаро гирифта мешаванд ва баъдан тамоми шаҳрвандони синни аз 18 сола боло метавонанд ба нуқтаҳои тиббӣ ҳозир шуда худро ба ҳамин реваксинасия фаро гиранд. чиқдр ки дар дастурамали штамми нави омикрон қайд карда шудааст, ягона роҳи пешгирии бемории ковид штамми нави омикрон ин реваксинасия мебошад, яъне худро ба ҳамин ваксина фаро гирифтан дар марҳилаи сеюм. агар ҳар як шаҳрванд худро аз ҳамин марҳила яъне реваксинасияи сеюм гузаронад, با باوری کامل گفتم میتونم که وقتی که شهروند واکسیناسیون رو میگیرد 90-95% با پرگی از همین بیماری ایمن نگاه داشته میشود. бояд тазаккур дод ки солимии ҳар як инсон ва наздикони ӯ аз худи шахс вобастагӣ дорад. айни замон гигиенаи шахсӣ дар мадди аввал барои солим будани худи инсон зарур аст. чуноне дар урфият мегӯянд, пешгирӣ аз табобат беҳтар аст ва иҷрои гигиенаи шахсӣ дар саломатии ҳар шахс нақши муассир дорад. айни замон дар ҷумҳурии Тоҷикистон фасли сармо ҳукмронӣ мекунад ва ҳамасола дар ҳар як фасли сол бемории худро дорад ва дар фасли зимистони бемории мавсимӣ ба қайд гирифта мешаванд. ва таи рӯзҳои ахир ки якбора ҳаво бисёртар сард шуд, бемории мавсимӣ яъне бемории сироят шадиди роҳҳои нафас каме зиёдтар ба қайд гирифта шуд. аз ҳамаи шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш карда мешавад, чӣ кӯдак, чӣ наврат, чӣ калонсолон ки дар ҷойҳои ҷамъиятӣ гаштугузорро камтар кунанд, бо ниқобҳои тиббӣ ба кӯчаҳо бароянд. баъдан از محلول‌های اسپریتی وقتی که به خانه وارد میشوند باید که در اومدگاه هر یک خانه باید که از محلول‌های اسپریتی برای بی‌ضررگردانی دست‌ها استفاده برند و بعداً وارد خانه گردند. هر یک شهروند باید پیش از همه سالمی خود سالمی جامعه را باید که فکر و اندیشه کنند و همه توصیه‌ای که از طرف طالبان داده میشود آنها را رعایت کنند. این زمان در جمهوری تاجیکستان واکسن بر ضد بیماری کووید ҳамарӯза шаҳрвандон омада худро ба ваксина фаро мегиранд ки ин ҳам бошад як роҳи пешгирии бемории COVID-19 мебошад. дар замоне ки бемориҳои сироятӣ авҷ гирифта ҷаҳонро таҳдид мекунанд, ба вазъи саломатии худ ва наздикону пайвандон эътибори аввалиндараҷа дода, қоидаҳои хоси пешгирӣ аз сироятёбӣ ба коронавирус дар мамлакатро беш аз пеш дастгирӣ ва ҳатман риоя намоем. инчунин дар асоси тадбирҳои андешидашуда аз сокинони мамлакат эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар асоси тавсияи табибон амал намуда барои устувор нигоҳ доштани иммунитет ҳамеша аз ғизову нушобаҳои солиму витаминдор бештар истеъмол намоянд. Хуршедаи Наҷмиддин, Ҳафизуллои Шагнам, Душанбе Ахбор. идомаи ахбор. дар даврони соҳиби истиқлолӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон шумораи ташкилотҳои қарзӣ ба 63 ва воҳидҳои сохтории онҳо ба 1850 расонида шуд. дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати зиёд намудани қарзҳои имтиёзноки дарозмуҳлат барои соҳибкории истеҳсолӣ, пешниҳоди хизматрасониҳои бо сифати бонкӣ бо истифода аз технологияҳои рақамӣ ва гузариши пурра ба ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ дастурҳои мушаххас дода шуданд. гузориши Бобокалон Аминзода ва Баҳодури Қурбон. яке аз масъалаи муҳиме ки зимни паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ карда шуд, ин дар 5 соли оянда ҷиҳати ҳамасола афзоиш додани ҳаҷми қарзҳо
و در سال 2026 به 30 میلیارد سومانی رساندن حجم قرضدهی میباشد. بنا به اطلاع در دوران صاحب استقلالی شماره تشکیلاتی قرضی در کشور به 63 و واحدهای ساختاری آنها به 1850 عدد رسانده شد. زین پیام نوبتی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با مقامات عالی قانونگذار تاکید گردید که سرمایه نظامی بانکی کشور نسبت به سال 2000 130 برابر افزایش یافته حجم عمومی قرضهای داده شده در دوام سالهای صاحب استقلالی 117 میلیارد سومانی را تشکیل کرده. در سال 2021 13 میلیارد سومانی قرض داده شده است که 37% آن با صاحبکاران استحصالی روانه گردیده است. با مقصد در عمل تطبیق نمودن نقطه‌های پیام اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مجلس عالی چاره‌های ضروری را راه‌اندازی نموده ایستاده است. این است که در سمت قرضدهی با مقصد دستگیری نمودن فعالیت صاحبکاری رشد بخش خصوصی اقدام‌های قرضی را در سال گذشته ما عملی نمودیم. باید قید نمود که در سال 2021 با مقصد تجلیل نمودن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان اقدام استقلال 30 را ما راه اندازی نمودیم که این برای مشتریان یعنی که با قرضها با فایز پست و با مهلت نسبتاً دراز پیشنهاد کرده شدند. باید قید نمود که در برابر این اقدام همچنین اقدام دانش 2021 اقدام کشاورز نیز با مقصد رشد بخش خصوصی و فراهم آوردن فضای مساعد برای فعالیت صاحبکاری عملی کرده شد. سپارش داده شد که دور به زیاد کردن شماره بانک ها، تقویت بخشیدن نظام اداره‌کنی خفا و بلند برداشتن حجم سرمایه عاین‌ناموی تشکیلات‌های قرضی چاره‌جویی کرده شده، جهت زیاد نمودن قرض‌های امتیازناک درازمهلت برای صاحبکاران استحصالی، پیشنهاد خدمت‌رسانی با صفت و با استفاده از تکنولوژی رقمی و گزارش پرره به حساب برآورکنی غیر نقدی، اینچنین هرچی بیشتر جلب کردن سرمایه داخلی و خارجی به نظام بانکی تدبیرهای قطعی اندیشیده شود. باید قید نمود که بانک دولتی امانتگذاری جمهوری تاجیکستان امانت بانک در فعالیت خود جهت رشد دادن اقتصادیات رقمی با استفاده از تکنولوژی‌های معاصر رقمی منتظم چاره اندیشی نموده ایستاده است. این است که عین زمان امانت بانک در دایره لایحه مزد مهنت با زیاده از 7916 عدد کارخانه و تشکیلات‌های مؤسسه‌های بودجتی و غیر بودجتی فعالیت را به راه مانده است. در دایره لایحه پرداخت مزد مهنت تمام کارمندان این تشکیلات و مؤسسه‌های بودجتی امکانیت دارند که خرید و فروش مال و محصولات ها را در مرکزهای سودا توسط پست ترمینال ها و دیگر پرداخت های خودکار عملی نمایند. باید قید نمود که در سال 2021 زیاده از 631 عدد پست ترمینال ها را امانت بانک در مرکزهای سودا نصب نموده است که تمام میزوجان بانک می توانند توسط این پست ترمینال ها خرید و فروش مال و محصولات را به انجام رسانند. در اساس هدف‌های در پیام گذاشته شده در سمت بانک از جانب مسئولین تدبیرهای ضروری عملی کرده می شود. باباکان لمیزاده، بهادر قربان، اخبار. در شهر مسکو فدراسیای روسیه وابسته به اجرای نشاندادهای پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با مجلس عالی جمهوری تاجیکستان ملاقات مسئولان سفارت جمهوری تاجیکستان با هموطنانمان دایر گردید. در ملاقات نمایندگان وزارت و اداره‌های مملکت در فدراسیای روسیه نیز اشتراک نمودند. گزارش محمد علی سفر و خورشیدی سید احمد. در رفت ملاقات روبر نمایندگی دیپلماتی تاجیکستان دایر به دستور سپارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان که 21 دکبر سال 2021 ضمن ارائه پیام سالانه بیان داشتند به طور مفصل اظهار اندیشه کرد. ضمن سخنرانی خویش از جمله ابراز داشت که در پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مجلس عالی جمهوری تاجیکستان فعالیت حکومت تاجیکستان در طول 30 سال استقلال دولتی نتیجه گیری شده دورنمای سیاست داخلی و خارجی کشور برای سالهای من بعد معین گردیده است. با تذکر از نقطه‌های اساسی پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با مجلس عالی جمهوری تاجیکستان قید گردید که همه دستاوردهای دوره صاحب استقلالی محض با شرافت زحمت صادقانه خلق عزیز تاجیکستان و سیاست پیشگرفته رهبریت دولت و حکومت به دست آمده است. تاکید کرده شد که دوران صاحب استقلالی برای مردم کشورمان دوره سعی و کوشش‌های وطن‌دوستانه و زحمت و تلاش‌های سازنده به خاطر حفظ استقلالیت و آزادی تاجیکستان، پیشرفت دولت و آبادی وطن به حساب می‌رود.
вобаста ба идома додани корҳои созандагӣ ва бунёдкорӣ то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон афзуд ки мардуми шарифи Тоҷикистонро мебояд бо азму иродаи қавӣ ватани маҳбубамонро боз ҳам ободу зебо гардонанд. дар зимн аз ҳамватанонамон баҳри таҳкими мебаъдаи робитаҳо бо Тоҷикистон ва иштироки фаъоли онҳо дар раванди рушди ҳаёти кишвар, инчунин тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ ва аз даст надодани зиракии сиёсӣ даъват ба амал оварда шуд. ҳамчунин ба ҳозирин пиромони бурдани тарзи ҳаёти солим, риояи қоидаҳои будубош, эҳтиром гузоштан ба арзишҳои маънавӣ ва фарҳангии кишвари иқомат хотиррасон карда шуд. илова бар ин ба аҳли нишаст роҷеъ ба зарурати аз худ кардани забонҳои хориҷӣ, инчунин омӯхтани касбу ҳунар таъкид карда шуд. Маҳмадалӣ Сафар, Хуршед Саидаҳмад аз шаҳри Москваи Федератсияи Россия барои барномаи ахбор. дар ноҳияи мурғоб бо мақсади фаровонии маҳсулоти озуқаворӣ дар асоси дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон марҳилаи дуюм аст ки намоишфурӯши маҳсулоти озуқаворӣ баргузор карда мешавад. агентии захираҳои моддии давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи мурғоб 15 тонна орд, 12 тонна шакар ва дигар маҳсулоти озуқавориро нисбат ба нархи бозор арзон ба савдо баровард. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. агентии захираҳои моддии давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳамчун сохтори истеҳсолии саноатӣ ва хизматрасонии мамлакат дар таъмини амнияти озуқаворӣ мавқеи назар аст дошта бо дастуру супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби агентӣ дар ноҳияи мурғоб ярмаркаи фурӯши маҳсулоти озуқаворӣ ба роҳ гузошта шуд. дар ноҳияи мурғоб зимни ярмарка 15 тонна орд, 12 тонна шакар, 2.5 тонна равғани растанӣ, 1 тонна биринҷ, 500 килограмм марҷумак, 1 тонна макарон, 3 тонна сабус ва дигар маҳсулот ба савдо бароварда шуд. бояд гуфт ки гарчанд ноҳияи мурғоб яке аз гӯшаҳои дурдастарини вилоят ба ҳисоб равад ҳам ин минтақаи баландкӯҳ зери таваҷҷӯҳи бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. ин аст ки ҷиҳати фаровонии маҳсулоти озуқаворӣ дар ноҳия марҳилаи дуюм аст ки ярмаркаи фурӯши маҳсулоти озуқаворӣ ба роҳ гузошта мешавад. ҳар як харидор ба агентии захираҳои моддии давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати дар фасли зимистон таъмин намудани аҳолии ноҳия бо маводи ниёзи аввал арзи сипос намуда аз фаровонии маҳсулот дар бозору мағозаҳои агентӣ изҳори хушнудӣ намуданд. Маротибаи дуюм аст ки дар ноҳияи мурғоб бо дастгирии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ярмарка аз тарафи агентии захираи моддии ноҳия маҳсулоти хӯрока бо нархи арзон фурӯхта мешавад. мо миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат мерасонем ки ҳамеша моро дастгирӣ мекунад. раисони ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи мурғоб низ ҷиҳати таъмини саривақтии аҳолии ноҳия бо маҳсулоти озуқаворӣ ва дигар ниёзи мардум ба ҳукумати мамлакат изҳори миннатдорӣ намуда қайд намуданд ки дар пешрафту тараққиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ва шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз худ ҳиссаи арзанда хоҳанд гузошт. бори дуюм аст ки дар ноҳияи мурғоб ярмарка баргузор мегардад. маҳсулотҳо бошад барои мизоҷон бо нархи арзон дастрас мегардад. чунин иқдоми нек баргузории ярмаркаи маҳсулоти озуқаворӣ ки ба фаровонии дастархони ҳар як сокини вилоят нигаронида шудааст дар дигар ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон идома дорад. дар ноҳияи Фархор барои рушди соҳаи кишоварзӣ ва таъмини хоҷагиҳо бо тухмии хушсифат масъулин иқдом гирифтанд ки ҳамкории хоҷагиҳои тухмии парварии ноҳияро бо олимони соҳа зич ба роҳ монанд. имсол дар ноҳия барои мавсими навикиш тухмии истеҳсол ва захира карда мешавад. идомаи мавзӯъ дар гузориши Саидҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ноҳияи Фархор барои дастрасӣ ба тухмиҳои хушсифати зироатҳои кишоварзӣ айни ҳол 4 адад хоҷагии тухмипарварӣ амал мекунад. дар хоҷагиҳои мазкур дар ҳамкорӣ бо мутахассисон ва тавсияи олимони соҳа ҳамасола якчанд нави пахта ва зироати ғалладонагӣ кишту парвариш карда мешавад. дар шароити ноҳия ки кишоварзон ҳастанд ба пахтакорӣ машғуланд, барои имсол мувофиқи нақшаи дурнамо дар майдони 9700 гектар анҷом додани кишту чигит аз ҷониби хоҷагиҳои тухмипарварии ноҳия ба қадри кофӣ тухмии истеҳсол ва захира карда шудааст. дар як сол зиёда аз 700 тонна чигити тухми навъҳои баланд барои мо дар кор ҳастанд. имрӯз наздики 170 тонна элитаи тухми флеш, 80 тонна навъи флеш репродуксияи якум ва зиёда аз 379 тонна чигити тухми навъи ADN барои ба кишти имсола тайёр карда шудааст ва
имрӯзҳо коркарди тухмӣ дар корхонаи зиёратшо давом дорад ва мо бо боварӣ гуфта метавонем ки тухмии мо имсол пурра дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ва кооперативҳои тиҷоратии ноҳия басанда аст. коркарди пахтаи хоҷагиҳои тухмипарварии ноҳия дар корхонаи зиёратчо барои истеҳсоли тухмии хушсифат бо риояи талаботи соҳа бароҳ монда шудааст. дар корхонаи мазкур аз ҳисоби хоҷагии тухмипарварии дӯстӣ 60 ва хоҷагии тухмипарварии шоҳи аҳтамҷони ноҳия ҳамасола навъҳои пахтаи ба шароити ноҳия мутобиқ дар алоҳидагӣ қабулу коркард ва аз он тухмӣ истеҳсол карда мешавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёмашон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон масъулинро вазифадор намуданд ки нисбат ба дастгирии хоҷагиҳои тухмипарварӣ ва кишти тухмии зироатҳои серҳосил тадбирҳои зарури андешида шавад. бо ин мақсад шуъбаи кишоварзии ноҳия иқдом гирифтанд ки фаъолияти хоҷагиҳои тухмипарвариро ба олимони соҳа зич бароҳ монанд. барои ин баъзаи моддии техникии хоҷагиҳои тухмипарвариро беҳтар кардан дар кор кӯшиш карда истодаем ки коркар ва истеҳсоли тухмиҳо дар дараҷаи аввал бояд истад. ба андешаи мутахассисони соҳа барои ба даст овардани ҳосили фаровон дар баробари интихоби тухмӣ риояи дигар тадбирҳои агротехникӣ аз ҷумла шудгори хушсифат низ хеле муҳим аст. хоҷагии мо ки хоҷагии тухмипарварӣ ва пахтакорӣ мебошад барои шудгори босифати заминҳо аҳамияти аввалин дараҷа медиҳем ки асоси фаровонҳосилии маҳсулоти кишоварзӣ аввалан шудгори босифат ба ҳисоб меравад. айни замон мо бо тракторҳои тасмачар шудгорро давом дода истодаем. имрӯзҳо дар дигар хоҷагиҳои ноҳия низ дар доираи корҳои заминагузорӣ ба мавсими нави кишт шудгори хушсифати заминҳо тоза кардани заъбуру заҳкашҳо ва бо сабаби камбориш омадани фасли зимистони имсола обмонии захиравии майдонҳои кишт идома дорад. бинандагони гиромӣ дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом мерасад. хайр саломат бошед.